боиси шодмонӣ ва шукргузорист ки истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду нумӯи тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа шароити мусоид фароҳам овард. бо ташаббусу дастгирӣ бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар радифи самтҳои гуногуни илму маърифат ба соҳаи китобдорӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд ва роҳандозӣ намудани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст далели ин гуфтаҳост. вақте ки одам ба китоб рӯ меорад, маънавиёти ӯ дигар мешавад, маърифати ӯ дигар мешавад. яъне ӯ қадам ба сӯи рӯшноӣ мегузорад. ӯ аз торикӣ, аз ҷаҳолат, аз ҳама кинаву адоватҳое ки инсониятро ба паст мебарад, ӯ мераҳад ва рӯ ба сӯи як зиндагии арзанда, рӯ ба сӯи рӯшноӣ, рӯ ба сӯи беҳбудӣ қадам менеҳад ва албатта ақлу хираду заковати инсон ҳамеша аз китоб рӯ ба беҳбудӣ менеҳад. яъне китобро беҳуда сарчашмаи маърифат, сарчашмаи дониш нагуфтаанд. ва муҳим он аст ки китобро вақте ки одам меофарад, сарчашмаи асосии ҳама гуна маърифатҳо худи инсон аст. вақте ки инсон комил мешавад ва ҳамин комил шудани инсон низ ба китоб вобаста астанд. яъне дар асрҳо, дар даврҳо, дар солҳои зиёд шахсиятҳои гуногун маърифату донишу ақлу заковату илми худро дар китобҳо гирд меоваранд ва онҳоро аз замоне ба замоне ва аз насле ба насле ҳамчун мерос мегузоранд. ва ҳамин аст ки имрӯз асоси манбаи дониши инсоният китоб дониста мешавад. воқеан дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият нақши китоб хеле бузург аст. маҳз ҳамин дастгириҳои маърифатпарваронаи пешвои муаззами миллат аст ки солҳои охир соҳаи китобдорӣ, илму ирфон рӯз ба рӯз рушд намуда истодааст ва иштироки фаъолонаи насли наврас дар озмуни номбурда исботи ин гуфтаҳоянд. бояд қайд намуд ки мувофиқи низомномаи озмун имрӯзҳо дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ даври дуюми озмун баргузор гашта истодааст. дар ноҳияи Варзоб низ даври ноҳиявии озмун бо тайёрии ҷиддӣ доир гардид. имрӯз дар даври дуюми озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст зиёда аз 600 нафар хонандагон иштирок карда истоданд. озмуни имсола назар ба соли гузашта дар сатҳи баландтар гузашта истодааст. хонандагон дар озмун бо тайёриҳои назаррас ширкат варзида истоданд ва фикр мекунам ки хонандагон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ имрӯз аз моҳияти ҳамин озмунро ба хубӣ дарк карданд ва моҳияти китоб аз чӣ иборат аст, илм, маърифат барои инсоният чӣ муҳимот дорад, аз ин муҳимотҳо аллакай онҳо огаҳӣ доранд ва ҳамин иштироки онҳо дар ҳамин озмун натиҷаи ҳамон дарки маънавиёти онҳо ҳастанд. пурнур шаҳчароғи эй раҳнамои миллат, раҳҷӯю бахти халқи эй раҳкушои миллат. даври дуюми озмунро дар ноҳияи Варзоб хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами якуми ин ноҳия Сумайя Акрамова оғоз намуд. Номбурда дар озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакона дониши худро санҷид. аз чеҳра ва суханронии иштирокчиён пай бурда мешуд ки ба озмун бо тайёрии ҷиддӣ омадаанду ҳар яке мехоҳад аз дигаре беҳтар бошад. мурғи саҳар, ширу шакар, ранги писар, хоҳаракам. қайд кардан зарур аст ки дар ноҳияи Варзоб шумораи довталабон аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакона зиёдтар буданд. яке аз иштирокчиёни хурдсоли озмун тахминан бобои ва хонандаи синфи дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами дуюми деҳаи ҳашти ноҳияи Номбурда аст. тахминан соли дуюм аст ки дар ин озмун иштирок менамояд. соли гузашта ба ӯ муяссар шуд то даври сеюмро хат гирифта дониши худро бисанҷад. имсол бошад ҷиддитар омода дидааст ва ният дорад дар даври ниҳоии озмун сазовори ҷои намоён гардад. дар даври ноҳиявӣ ба дониши тахминан баҳои баланд дода шуд ва ӯро яке аз иштирокчиёни беҳтарин эътироф намуданд. ватан шери лоиқ шеранӣ, ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи шири поку аз пистони модар. ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохта dastoни moder. Vatan behbudi و بهروزی ماست، وطن خوشنامی و فیروزی ماست. معرفت آموزی ما شعر علی بابا جان، خواهی که دانا شوی
همدم دلسوز ماست معرفت آموز ماست پدر جان چی محبوبی چی جانانی پدر جان گلی عشق و دل و جانی پدر جان به چشم من ز هر چیزی که گویم چی خوب است این به از آنی پدر جان. خیلی شاد هستم که امروز در آزمون جمهوریوی فروغ صوبی دانایی کتاب است در دور دوم، یعنی در دور ناحیوی دخترچه من بابای و تخمینا نجمیان اشتراک دارد و اشتراک فعالانه هم کرد. من پیش از همه گفتنیم که جناب عالی در یکی از پیام‌های خود رسانده بودند که هر یک انسان هر یک سال باید 4 کتاب خواند و این خوب است که امروز با تشبث جناب عالی آزمون فروغ صوبی دانایی کتاب است با میان آمد و این روزا قریب هزاران رو به کتاب آوردند. бояд гуфт ки соли панҷум аст ки озмуни мазкур гузаронида мешавад ва дар як муддати кӯтоҳ толори китобхонаҳо пур аз хонанда гардида нашри асарҳои бадеӣ хеле афзуда аст. имрӯз метавон гуфт ки аксари сокинони кишвар ба мутолиаи китоб машғуланд ва хуб дарк карданд ки танҳо тавассути мутолиаи китоб метавон ҷаҳонбинии васеъ ва хирати волоро соҳиб шуд. дар баробари ин солҳои охир масъулияти китобдорону омӯзгорон низ дар ин самт бештар гардид ва бояд гуфт ки барои ба хондан ҷалб намудани наврасону ҷавонон таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа ҳам афзуда аст. ман шабнам миралӣ хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 ноҳияи Варзоб деҳана таҳсил менамоям. ман дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст соли дуюм аст ки иштирок менамоям ва дар ин озмун ман зиёда аз 150 китоб мутолиа намудам. китобҳои мутолиаи намудаи ман соли гузашта даври минтақавӣ рохат ёфта аз он ҷо ноком баргаштам ва ин соли дуюм аст ки ман иштирок мекунам. дар ин озмун иштирок кардани ман китобҳои зиёде мутолиа намудам. ман аз адабиёти кӯдакону наврасон иштирок менамоям. ман мехоҳам ки дар оянда номбардори ватану миллати худ бошам. ман Саторова Омина Бону хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 ноҳияи Варзоб мебошам. ман дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст. тӯли 3 сол мешавад ки аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва осори шифоҳӣ ширкат меварзам. ман барои ширкат кардан ва ғолиб омадан дар ин озмун бисёр аз китобҳои аз нависандагон ва шоиронро мутолиа намудам. ман зиёда аз 160 китоб мутолиа кардам ва ғайр аз ин боз шеърҳо, ғазалҳо ва достонҳову рубоиҳои зиёде медонам. мақсади ман аз иштирок кардан дар ин озмун дар он мебошад ки ман мехоҳам ки дониши худро сайқал диҳам ва ҳарчи бештар онро афзун кунам. месазад зикр намуд ки ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи китобдорӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифати аҳолии кишвар пайваста тадбирҳои муассир меандешад. далели равшани гуфтаҳои боло ин дар иқдоми пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст мебошад ва ҷои шубҳа нест ки озмуни ном бурда дар тарғибу ташвиқи китоб ва ҷалби наврасону ҷавонон ба омӯзиш нақши муассир гузоштааст.